дар чорабинии роҳбарияти ҳизби халқи демократии тоҷикистон ҷамъияти саҳомии кушодаи нерӯгоҳи барқии обии Роғун, аҳли зиё, кормандони кумитаи иҷроияи марказии ҳизби халқи демократии тоҷикистон, кумитаҳои иҷроияи ҳизб дар шаҳр ноҳияҳои тобеаи ҷумҳурӣ, кормандони нерӯгоҳ ва аъзову фаъолони ҳизб иштирок намуданд. меҳмонон нахуст бо нерӯгоҳи барқии обии Роғун ки василаи рушди устувори иқтисоди миллӣ ва пешрафти Тоҷикистон буда боиси ифтихору сарфарозии ҳар як тоҷику тоҷикистонӣ мебошад шинос гардиданд. масъулони нерӯгоҳ меҳмононро бо минтақаҳои сохтмон шинос намуда, аз баста шудани маҷрои дарёи Вахш ки шахсан аз ҷониби сарвари давлат раиси муаззами ҳизби халқи демократии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалии Раҳмон анҷом дода шуда буд, ёдовар шуданд. ман тӯли 7 сол мешавад ки баъди хатми донишгоҳ дар ин нерӯгоҳи барқии обии Роғун кор ва фаъолият карда истодам. мо он дастуру супоришҳои пешвои муаззами миллатро сарамашқи кори худ намуда онро бо сифати баланд ва сари вақт иҷро карда истодаем. ҳар як шаҳрванде ки дар ин нерӯгоҳи барқии обии Роғун кор ва фаъолият мекунад, номи он дар китоби таърихи Тоҷикистон бо ҳарфҳои заррин нависонда мешавад. айни замон мо дар як дори асосӣ қарор дорем ки иҷа ҷавонони зиёд ба кор ҷалб шудааст. иҷроияи марказии ҳизби халқи демократии Тоҷикистон ва зерсохторҳои он дар вилоятҳо ва шаҳру ноҳияҳо пайваста аз фаъолияти кормандони ин иншооти бузурги ҷаҳон шиносоӣ пайдо намуда, барои болидарӯҳии онҳо чорабиниҳои фарҳангиву фароғатӣ баргузор менамоянд. аз ҷумла сафарбар намудани сохтмончиён ба ин нерӯгоҳ тавассути роҳхати ҳизбӣ, ташкили шиносоии аъзо ва ҷонибдорони ҳизб бо раванди корҳо дар ин иншоот ва роҳандозии чорабиниҳои мухталифро барои сохтмончиёни аср метавон аз ин қабил маънидод кард. дар идома меҳмонон бо намоиши ҳунарҳои мардумӣ ва анъанаҳои наврӯзӣ ки хоси миллати тоҷик буда бисёр рангину ҷолиб ороста шуда буд шинос гардиданд. муовини якуми раиси ҳизби халқи демократии Тоҷикистон Маликшоҳ Неъматзода иброз дошт ки аз соли 2008 инҷониб ҳизби халқи демократии Тоҷикистон сарпарасти маънавии сохтмони нерӯгоҳи барқии обии Роғун буда, роҳбарият ва аъзои он мунтазам дар ин иншооти аср чорабиниҳои гуногунро ба хотири болидагии рӯҳи кормандони он баргузор менамоянд ва заҳмати шабонарӯзии онҳоро қадршиносӣ карда, ин кохи нурро ки боиси ифтихору сарфарозии ҳар як тоҷикистонӣ мебошад, байни мардуми кишвар ва берун аз он мавриди таблиғу ташвиқ қарор медиҳанд. таъкид карда шуд ки воқеан нерӯгоҳи барқии обии Роғун ба як мактаби бузурги дӯстиву бародарӣ ва сулҳофарӣ табдил ёфтааст ва боиси ифтихору сарфарозии ҳар як тоҷику тоҷикистонӣ мебошад ки ин сифатҳо ба арзишҳои Наврӯз талъам мебошанд. бо ифтихор иброз гардид ки бо пешвои миллат раиси муаззами ҳизб муҳтарам Эмомалии Раҳмон Наврӯз дар даврони соҳибистиқлолии Тоҷикистон бо шукӯҳу нусрати хоса дубора эҳё гардида ба ҷашни ҷаҳонӣ табдил ёфт ва сарвари давлат Наврӯзро шоҳномаи шаҳриёрони миллат, таърихи зиндаву бедор, пояндагиву ҷовидонӣ, ному нанг, ифтихору шараф ва ҳувияту бақои миллати фарҳангиву тамаддунсозии тоҷик номидаанд. дар қисмати фарҳангӣ санъаткорон бо рақсу сурудҳои дилнишин ва мутантан хотири иштирокчиёнро болида гардониданд. дар анҷом аз номи кумитаи иҷроияи марказии ҳизби халқи демократии Тоҷикистон фаъолону собиқадорони ҳизб бо сипосномаҳо ва тӯҳфаҳои хотиравӣ сарфароз гардонида шуда ба чанд нафар аъзои ба тозагӣ ба сафи ҳизби халқи демократии Тоҷикистон пайваста шуда шаҳодатномаи ҳизбӣ супорида шуд. Маҳмадалӣ Абдукарим Аюби Маҳмурод, Роғун, Ахбор.